дар Тоҷикистон аз оғози соли 2022 боҷи гумрукии қисмҳои эҳтиётии мошинҳо 90% боло рафт. тоҷироне ки ба кишвар ин абзорро ворид мекунанд мегӯянд сабаби якбора зиёд шудани боҷи гумрукиро намедонанд ва хостори шарҳи хадамоти гумрук шуданд. то ин тағйир онҳо барои ба кишвар ворид кардани 1 тонна моли мазкур $900 амрикоӣ пардохт мекарданд, вале акнун хадамот бо ирсоли нома огоҳ кардааст ки аз соли нав барои ҳамин миқдор қисмҳои эҳтиётӣ бояд $1600 боҷи гумрукӣ диҳанд. тоҷирон мегӯянд ин афзоиш ба боло рафтани нархи қисмҳои эҳтиётӣ сабаб мешавад. яъне ки нами як мотора бози мо 6500 сомон мефурӯшем. агар боҷи гумрукиш баланд шава мумкин 8500 сомон шава. оё ира дар Тоҷикистон ҳамон кас мехара намехара ба ин нарх? қимат кунад зарар мешавад, кисса ва оила ба зарар мешавад, камбағалӣ меёяд, бюджет давлат ба зарар мешавад. барое ки ин моло меестанд кам мехарем мо. дар нусхаи санади хадамоти гумруки Тоҷикистон боҷи гумрукии 5 номгӯи молу маҳсулот аз $900,000 қаблӣ то ба $1600 боло муайян шудааст. дар тавзеи ин дастур навишта шудааст ки ин иқдом ба хотири пешгирӣ намудан аз пардохти боҷи гумрукӣ ва андозҳо ва инчунин нодуруст арзёбӣ кардани арзиши гумрукии молҳо аст. хадамоти гумруки Тоҷикистон то лаҳзаи омода шудани гузориш бо вуҷуди ирсоли нома сабаби ба таври қобили мулоҳиза боло бурдани қимати боҷи гумрукӣ барои қисмҳои эҳтиётиро шарҳ надод. гарон шудани боҷи гумрукӣ ба гуфтаи коршиносон ба буҷаи давлат низ зиён меорад, зеро кам шудани қудрати харидории мардум аз як сӯ ва аз сӯи дигар коҳиши воридоти қисмҳои эҳтиётӣ даромади буҷаро кам ва мизони ришваро дар ин бахш зиёд мекунад. албатта ҳамун соҳибкор барои он ки инқадар боҷи гумрукро зиёд наспорад маҷбур мешавад боз ба як муомилаи ғайриқонунӣ бо масъулини давлатӣ биёяд ва дар натиҷа бо роҳи ришва бо дасткашӣ аз даромади бюҷаи давлатӣ ба мақсади ба ҳадафи ғаразноки худ бирасад. аксарияти қисмҳои эҳтиётии мошинҳоро дар Тоҷикистон ҳудуди 20 нафар соҳибкорони умдафурӯш аз кишварҳои Аврупо, хусусан Олмон ворид мекунанд. бештари моли воридшуда дасти дуюм аст, аммо муштариён дар Тоҷикистон моли кӯҳнаи Олмонро аз моли Чин беҳтар медонанд. дар Тоҷикистон қишри миёнаҳол ва камбизоат бештар мошини Opel мехаранд. ин мошинҳои сохти Олмон ҳарчанд хеле кӯҳнаанд, ба фарқ аз мошинҳои сохти русии Lada, Gaz ва Moskvich роҳату камхарҷ ва дерпой шумурда мешаванд.